азизу арҷманд, ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи навбатии мусоҳибаи рӯз аз телевизиони симои шаҳри Панҷакен. таври ҳамагон огоҳӣ доранд, тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 586 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ аз 1 августи соли равон мо тасмим гирифтем ки бо сардори шуъбаи банақшагирии даромадҳо ва пардохтҳои давлатӣ раёсати молияи шаҳри Панҷакен Саидҷон Ҳотамов як мусоҳибаи тахассусиро анҷом диҳем. Саидҷон Ҳотамов, дархост ба шумо ташаккур мекунам ки барои иштирок дар ин барномаи мусоҳибаи рӯз вақт ҷудо намудед. лутфан мақсаду мароми фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро каме шарҳ медиҳед. Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, салом ба шумо. хайр раҳмат ки ҷиҳати фаҳмондадиҳии фармони мазкур иқдом гирифта омадед. фаҳмонда дода метавонем ози мо чӣ хел ки шумо қайд кардед, тибқи фармони номбаркардаи шумо фармони мазкур ҷорӣ аз 1 август соли ҷорӣ ҳамаи пардохти андозҳо боҷҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷет, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии авлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, хизматрасонии коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасонии давлатӣ ва таври ғайринақдӣ бояд амалӣ карда мешаванд. хоб, лутфан дар заминаи ҳамин фармони пешвои миллат аз тарафи раёсати молияи шаҳри Панҷакен кадом тадбирҳо амалӣ шуданд? бо мақсади дар амал татбиқ намудани фармони мазкур аз тарафи раёсати молияи шаҳри Панҷакен дар доираи тадбири дастуру ҳидоятҳое ки дар паёми солонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба мусоидат ба рушди бахши молиявӣ ҷорӣ аз 1 июли соли 2000 гузаштан ба ҳисоббаркунии ғайринақдӣ бо мақсади корҳои фаҳмондадиҳӣ дар тамоми ташкилотҳои муассисаҳои бюҷетии шаҳр ҷиҳати суръат бахшидан ба раванди ҷоринамои пардохти ғайринақдиро муаррифӣ карда байни кормандони соҳаи тандурустӣ ва соҳаи маориф корҳои тарғиботро роҳандозӣ намудааст ва намуда истодааст. лутфан мегӯед ки ба ҳамин пардохти ғайринақдӣ, яъне хизматрасониҳои пардохти нақдӣ чӣ тавр ҷорӣ мешавад? акнун шаҳрвандон чӣ бояд кунанд ки маблағҳои онҳо ғайринақдӣ пардохт шавад? тамоми шаҳрвандон чӣ хеле ки медонед ҳозир дар тамоми бонкҳое ки хизмат мерасонанд сар карда аз онҳо банк, бонки Эсхата, бонки байналмилалӣ, спитамин бонк, кортҳои пластикӣ ба тариқи ғайринақдӣ ҷорӣ карда шудааст. тамоми шаҳрвандон метавонанд ба ин бонкҳо муроҷиат намуда аз ҳамон бонкҳо дастрас намоянд. яъне тавассути телефонҳои мобилӣ тавассути телефони мобилӣ ҷорӣ кард кортҳои бонкӣ, ҳамёнҳои электроникӣ дар бонкҳо ҷорӣ аст, дастрас намуда тамоми пардохтҳои ғайринақдиро тавассути ин кортҳо ба тариқи электронӣ ҷорӣ намоянд. шаҳрванде ки телефон надорад чӣ бояд кунад? акнун ҳози шаҳрванде ки телефон одамои калонсол дар назар дорам, истифода карда наметавонанд аз телефон? истифода карда наметавонанд. ҳамин шахси наздиктарин аз фарзандаш ҳаст, оилааш ҳаст, ба тариқи ҳамон аз номи ҳамон дастрас карда метавонанд ҳамин маблағгузориро амалӣ намоянд. наги асос телефон аст? асос телефон. ҳамёнҳои бонкӣ тавассути бонкҳое ки ҳамон шаҳрванд мизоҷи он бонк мебошад. мисал амонат бонк, Эсхата бонк. бале, мизоҷ мешавад. ҳозир дар тамоми бонкҳо ҳаст ин намуди кортҳо. хоб, аз нигоҳи шумо барқарорияти ҷорӣ кардани ҳисоббаркунии ғайринақдӣ дар чист? оммавӣ гардондани воситаи электронӣ пардохтӣ аз ҷумла кортҳои пардохти бонкӣ, ҳамёнҳои электронӣ ва ғайра ҳангоми пардохти молу хизматрасонӣ ба вусъати ҳисоббаркунии ғайринақдӣ дар муомилоти пулии мамлакат мусоидат намуда якчанд бартарият фароҳам меорад. аз ҷумла дар иқтисодиёт ҷараёнҳои молиявӣ шаффоф гардида ҳаҷми иқтисодиёти ғайрирасмӣ коҳиш меёбад ва боиси зиёдшавии воридоти маблағҳои андоз мегардад. пардохти молу хизматрасонӣ бахусус пардохтҳои давлатӣ осон ва дастрас гардида талаботи аҳолӣ ба пули нақд коҳиш меёбад. дар натиҷа навбатпоӣ дар назди банкоматҳо ва хазинаҳои ташкилотҳои қарзии молиявӣ
барои гирифтани пули нақд кам гардида боиси сарфаи вақту хароҷоти роҳкирои аҳолӣ мегардад. تشکر. خب آیا برای شهروندانی که از عملیات‌های غیر نقدی بسیار ثمراناک استفاده می‌برند بعضی امتیازات داده می‌شود؟ бале масъалаи рушди ҳисобворкунии ғайринақдӣ дар ҷумлаи Tojikiston соҳаи афзалиятнок ба ҳисоб меравад. ҷиҳати вусъат бахшидан ба ҳисобворкунии ғайринақдӣ ва ҳавасмандгардонии шаҳрвандону андозкунандагон барои анҷом додани муомилоти ғайринақдӣ дар кодекси андоз як қатор муқаррарот пешбинӣ карда шудааст. аз ҷумла мутобиқ ба бухороти моддаи 180 кодекси андоз маблағи бонусҳо, кешбек ва дигар ҳавасмандгардоние ки муштариёни ҳангоми анҷом додани амалиёт бо истифода аз воситаҳои электронӣ пардохт дар ихтиёри онҳо мемонад, ҳамчун имтиёз аз пардохти андоз аз даромади шахсонӣ озод карда мешавад. шахсони воқеӣ инчунин тибқи муқаррароти моддаи 191 кодекси андоз ба шахсони воқеӣ ҳангоми амалӣ намудани хароҷот дар шакли ғайринақдӣ аз ҷумла тавассути суратҳисобҳои бонкӣ ва кортҳои пардохти бонкӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 10% маблағи умумии даромади гирифташуда вале на зиёда аз 150 нишонда барои ҳисобҳо, ин яъне ҳозир нишондиҳанда 68 сомон мебошад, 10200 сомонро ин маблағ ташкил медиҳад. дар як сол таҳ намудани чунин хароҷот дар асоси ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда бо тартиби тасдиқнамаи ҳукумати ҷумҳурии иҷоза дода мешавад. хизматрасонҳои пардохти ғайринақдӣ асосан пардохти андозҳои боҷҳои давлатиро дар сар дорад. пардохти андозу боҷҳои давлатӣ, инчунин тамоми пардохти хизматрасониҳои коммуналӣ, андози иҷтимоӣ ва дигар пардохтҳое ки давлатӣ ва ҳисоб карда мешавад бояд ки пардохт карда. масалан нозирони идораи шабакаҳои барқ, обрасонӣ, хоҷагии коммуналии манзилӣ ба дили мардум меоянд. онҳо фақат маблағро муайян мекунанд. бале ҳамон нозире ки муайян мекунад маблаға муайян карда меравад корҳои назоратиро анҷом медиҳанду пешниҳод мекунанд ки унҷа онҳо ба тариқи худашон ҳисоби китоби аниқ доранд. бале ки фалон маблағро шумо бояд ки пардохт кунед. бояд дигар пули нақд намекунанд. дар телефони худи ҳамин шаҳрванд аз тарафи шабакаҳои барқ аллакай ҷорӣ карда шудааст. ин чиз аллакай инҷа паёмад мебиёяд ки шумо бақии қарзи шумо дар назди шабакаҳои барқ фалон сомонаро ташкил медиҳад. аз ин истифода бурда ҳамон шаҳрванде ки аллакай ҳамён ё корти бонкӣ гирифтааст, аллакай вай медонад ҳамонҷа баъзе барнома ҳастанд, худи корбандони банк як бор агар нишон диҳанд ин кор осон мегардад. пулро муайян карда ҷиҳати он шабакаҳои ба пардохти барро ҷудо карда муайян карда вай ҳамхел вай мекунанд ки пул бемалол ба тариқи нақдӣ мегирад. яъне мушкилиҳо оҳиста оҳиста бартараф мешавад. бале оҳиста мешавад. чӣ хел ки шумо медонед пиру барно дар аввали ҷорӣ шудани телефонҳои мобилӣ истифода аз интернет вай мекшиданд, мушкилӣ мекшиданд. ҳозир бинед пиру барно аллакай ҳама истифодабарии интернетро ин амалиётҳо низ аз ҳамон амалиётҳои гуфтаи ман ихта душворӣ надорад. ба ин пардохтҳои ғайринақдӣ айни замон ширкатҳои хусусӣ ғайридавлатӣ дохил намешаванд. лекин дар инҷо дар қарори мазкур фақат чӣ хел ки қайд кардем пардохтҳои давлатӣ, дигар пардохтҳои корхонаҳои давлатию хизматрасонӣ шуда. лекин дар паёме ки дигар гуфтем ки паёми худи ҷаноби олӣ ки гуфта гузаштем дар боло гуфта шудааст ки оҳиста оҳиста бояд ки тамоми сатҳи хизматрасонӣ аз он ҷумла давлатӣ ва хусусӣ бояд ки фарогирӣ карда шавад. масалан дар ҳамин фармо мафҳуми хизматрасониҳои тиббӣ аст. ин кадом хизматрасонӣ? ин асосан хизматрасоне ки тибқи қарори 600 ки ҷорӣ шудааст дар тамоми муассисаҳои тиббӣ барои муолиҷа беморон муайян карда шудааст. тамоми намуди кадом бомеро чанд пул меистад дар ҳам қароршад муайян шудааст. бояд ки ба тариқи ҳамин ғайринақдӣ ба тариқи электронӣ ғайринақдӣ гузарондани маблағ дар назар бошта шуд. саҷон отамов дар хотимаи ҳамин мусоҳиба ба мардум чӣ муроҷиат доред? аз шаҳрвандон чӣ пешниҳод доред ки пас аз 1 август нисбати татбиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо як масъулияти баланд муносибат намояд? ба шаҳрванди муҳтарам чунин муроҷиат кардане ҳастам ки ин масъалаҳо ки аз тарафи ҷаноби олӣ ҷорӣ карда ё пешбинӣ карда шудаанд дар назари аввал дар назари мардум мушкил метавонад. лекин ин ҳама барои
осон кардани худи пардохти маблағҳо ва сарфа кардани вақти худи шаҳрвандон ва аз байн бурдани омилҳои коррупсионие ки ба вуҷуди омаданаш мумкин ва осон гардани тамоми маблағҳо гузарондани маблағҳою шаффоф буданаш ин вай амалӣ карда мешавад. Яъне хароҷотҳо кам мешавад, вақт сарфа мешавад. Вақт сарфа ин дар бораи чӣ хел ки зикр карда гузаштем дар робита ба ин аз шаҳрвандон ва андозкунандагон даъват ба амал оварда мешавад ки ҳангоми пардохт намудани маблағи молу маҳсулот ва кори хизматрасонӣ аз хизматрасони пардохт ғайрати ҳатман бояд истифода баранд. Ман барои як суҳбати хеле пурмуҳтаво ба шумо Саидҷон Хотамов, сардори шӯъбаи банашрагирии даромадҳо ва пардохтҳои давлатии раёсати молияи шаҳри Панҷакен арзи сипос мекунам ва умед мекунам ки сокинони муҳтарами шаҳру деҳоти Панҷакен дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон аз санаи 1 август ба хизматрасониҳои пардохти ғайринақдӣ ворид мешавад ва дар сурати пеш омадани баъзи мушкилиҳо шумо метавонед ба раёсати молияи шаҳри Панҷакен ба телевизиони симои шаҳри Панҷакен муроҷиат кунед ва мо кӯшиш мекунем ки боз суҳбату мусоҳибаҳоро бо мутахассисон ва коршиносон таҳия намуда мушкилоти шуморо осон созем. Саломати сарбаланд бошед. Ташаккур ба ҳамаи шумо бинандагони арҷманд.